ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. Дар намури имрӯза як навор фақат хундаи портерҳоро мондагем, ҳамашон бо дархости иҷтимоӣ. Бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонавор лайкҳоро бомонед ва дар комментар ҳатман мошине мехозед ки тона номашо бинависем. Мо ҳам номи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои рӯи экранбудагӣ дар имо ё ватсап мо сурат ва маълумотро равон кунем. Мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. Бардоро аз ҳар яктон шумо хоҳиш менем ки видеоро поделится кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. ва мезгарем ба портерҳои фурӯшӣ. Сирожна портери фурӯшӣ бардоро соли бариши 2009 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст. балоно 80%. Портер дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ягон камдию расход надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Портер қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 55 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро портер бениҳоят ҳолаташ хубай, мегирӣ фақат кор мекунӣ. ягон камдию расход надорад. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, балонош 80%. бародароне ки дастройка кор мекунед, хунуктон гирифтаги простатитчаги доруҳои гиёҳӣ мекунед, дар ватсап ман муроҷиат кунед. дар сафҳаи доруҳои мо тамоми шаҳрҳои Россия бесплатна Тоҷикистон ҳам рӯй мекунем. барои чашми хирашудагӣ ҳаст, барои кӯдакое ки дар ҷойгоҳашон тар мекунанд, 32 хон шудагианд, барои зирени чашм, барои мӯи сар, барои риш, барои бефарзандӣ, яъне бисёр доруҳоро дорем. дар ватсап муроҷиат кунед, бо суҳбат мекунем. мошини навбатии мо бардоро хундаи портер мебошад ки соли бариши 2006 ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷати солона дора, утилизатсия дора. портер ягон камдию расход надорад, 100%. мегирӣ фақат кор мекунӣ, тамом. портер қарор дорад дар ноҳияи ҷалдуни Балхӣ, яъне номи пешнаш Калхозобод. нарша 100 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонавор лайкҳоро бизанед ва дар комментар ҳатман мошинаи мехозед ки номашо бинависем. мо ҳам номи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем.